деҳаи лоёбаи ҷамоати деҳоти шоҳини ноҳияи муъминобод. ин деҳаи баландкӯҳ бо 20 хоҷагӣ дар 20 километраи шаҳри Кӯлоб воқеъ аст. барои нафароне ки бори аввал ба инҷо меоянд, манзараву талу теппаҳои ин мавзеъ ӯро тасхир мекунанд. аммо сокинони ин деҳ ба мушкилоти зиёд рӯбароанд. набуди мактаб, бунгоҳи тиббӣ, дастрасӣ ба заминҳои кишоварзӣ масъалаҳоест ки аз мақомот ҳалли онҳоро мехоҳанд. мо барои ошноӣ ба зиндагии сокинони лоёба ба инҷо омадем. то ба деҳа расидан ҳам осон набудааст, чун роҳи мошингард нест. ин деҳа аз шоҳроҳе ки Кӯлоб муъминободро пайваст мекунад ҳудуди 5 километр дурӣ дорад ва бештари сокинони ин деҳот сафарҳои худро ба муъминобод ё Кӯлоб ба асп анҷом медиҳанд ва ба асп рафту омад мекунанд. мошин иҷа кам рафту омад мекунад ва умуман мошин дар ин ҷо дида намешавад. ҳар коре ки сокинони ин деҳот анҷом медиҳад, ҳатман мошини онҳо асп ё хару ароба аст ки онҳо ба он анҷом медиҳанд. ин роҳи хокиву сангин шоҳиди ҳодисаҳои зиёдест. мирзомурод сафаров 2 соли пеш аз пушти буз давида дар ҷарӣ сарозер шудааст. ӯро дар болои асп савор карда то ба роҳи Калон ва аз он ҷо ба беморхонаи шаҳри Кӯлоб бурданд. ин ҳамиҷоз мехӯрам хурдахоб фарзандои падар хаям кору бурма мекунам. агар кори ма деҳқони ма ҳама чиз ма ин ҳамиҷоз ма ягон ҷом дард мекунам ягон чӣ мешам мехам мерам Кӯлоб мерам дига чикор кунам. ман лесои Калон мерам. пой пиёда мерен, свора мерен, чӣ хел мерен? харда свор мешам, инҷа то тутура мерам, тутуда харма мебандам. бо қадои радавӣ ё ягон хона ягон шинос дад. баъд мошини рақати баъд меирам. чунин қиссаҳо зиёданд. сабаби аслӣ ба машаққат рафтан ба беморхонаи шаҳри Кӯлобро сокинон дар набудани бунгоҳи тиббӣ дар деҳа медонанд. хайрулло сафаров 20 сол ба ин тараф дар ҳамин деҳа ба сар мебарад. мегӯяд 3 соли пеш писари 5 солаашро бо ҳарорати баланд ба беморхона бурданд. роҳи мушкилгузар сабаб шуд ва онҳо дер карданд. ӯ маъюб шуд. свати медонед где-то сватҳои 7-8 буда тавс дурук шуд. дига ҷа ягон духтар пухтар нест. қаи истодем наши то ай та занг зан ягон мошин биёяд рав рӯи тари наёмад. ягон мошин бақила нагирад. то хестам инҷа трактори ҳамсояро гирифтем, дар трактор то бурдем соат 12 шид рафтем, ягон духтар нест дар онҷа. 12 шаб. ҳама маҳкама. я пош созкор намекунад, дасти росташ пои росташ. пои ростша мекашад, дасти росташ қад соз қапида наметавонад. занҳои лоёба мегӯянд талош доранд то дар деҳаашон бунгоҳи тиббӣ бунёд шавад, чун ба гуфтаи онҳо аз ҳама бештар занони ҳомила аз ин ҳол зарар мебинанд. ҳомилаи мо бечора нигоҳ ку 7 километр раҳай. чӣ хелам занаки ҳомила пиёда мерава, пиёда меоя. ё ки ина бетсеже мешава, гудака мегира семоҳара дар дасташа ҳамиҷа мерава 7 километр дар ҳами гармӣ бо мегардона меёра. ин ҳами дар ҳами шароити ҳозира ягон майда ба талабот ҷавобгоҳ ҳаст ё не? ин бино
то 3 соли пеш мактаби ибтидоӣ барои кӯдакони деҳаи лӯёба буд. 3 соли пеш ба мактаби онҳо иҷозаи фаъолият надоданд. сабаб ҳам дар кам будани шумораи хонандагон будааст. то ҳол сокинон бинои мактабро посбонӣ ва ҳар ҳафта рӯбучин мекунанд то фарсуда ва корношоям нашавад. чун умедворанд замоне мактабашон дубора фаъол мешавад ва кӯдакони онҳо имкони дар назди падару модар таҳсил карданро дубора пайдо мекунанд. рафтем ҳатто маорифам рафта будем. хай гуфтам миқдори талаботон кам аст. 4 нафар 5 нафар қати шудан аз имкон беруна. ба дигар қишлоқҳо имконияти рафтан масалан ба тутура нест. барое ки раҳ хатар дорад. ана борони сел бориданаш мумкин. гург ҳаст мисол раҳода одамо вохӯрдан чандин маротиба. кӯдакони ин деҳа асосан дар шаҳри кӯлобу ноҳияи муъминобод дар хонаи хешовандон таҳсил мекунанд. 2 фарзанди сафиямо туманшоева дар хонаи наздиконашон таҳсил кардаанд. фарзандони дигараш бесавод мондаанд. ҳеҷ бача мактаби мо инамҷа кор мекард ина бу чанд сол дигаки кор намекунад. кӯдакомон дар ҳар ҷо ман 2 фарзанди мактабхон доштам 95-98 ӯ аякмишон дар иҷа нахондан. ба худо рафтан дар аму та хондан. унао бача мактаби олӣ мехон рафт дози хизмати модар ватан дай хав духтарчарашу додам. И дигарош дар инҷа бесавод монда махду ки. Дига ҳеҷи охи намедонӣ амиҷа бихонан ами фарзандо як савод як ҳарф ёд бигиран хуб нест. набуди мактабу бунгоҳи тиббиро дида кӯдакони ин рӯсто орзу мекунанд ки дар ҳар ҷое набошад таҳсил карда барои осон кардани мушкилоти деҳаашон саҳмгузор бошанд. яке мехоҳад омӯзгор шавад, дигаре табиб ва яке муҳандис. мехоҳам ки омӯзгор шавам ва талабогони инҷоро хурдҳоро дарс бидиҳам. калон шай кӣ шидан мехоҳӣ? Маълим. барои чӣ маълим? аз кадом фан дарс мехоҳӣ? Аз фани англисӣ. барои чӣ ака? барои он ки дар ҷои мо маълим нест аст, ман дар мактабҳои дигар хонда маълим мешавам. мехоҳам дар ин ҷо дарс бидиҳам. сокинони ин деҳа даъво доранд ин заминҳоро ки бояд барои истифодаи онҳо бошад мақомоти маҳаллӣ ба дигар афрод додааст. хуҷа мирзоев то дастгоҳи раисҷумҳур муроҷиат кард то заминҳоро аз дасташон нагирад, вале мегӯяд то ҳол ба додашон нарасидаанд. نه وطن ای گشنگی اومدم ای بسایبی ای سیل زدگی مت جبرزه سیلم در هن او قانون قراره که مردم ایران از کجا اومده شما؟ ای کلخوز امیر شایب دانه از دانه کلوب. ای دانه کلوب انا اموجا من با مس راوکای سویت قشلاق دارم که حقیقت در اساس سیل زدگی جبر دیده امی آدم به همجا رو مگیه انا که هم ایارا باور نکده نه اینجا پورا مونده زمین میده کشته گرفته فهمید. аввал ҳама хай нағз буд, замин доштем ганда мекардем, зиндагимон нағзтар буд. ана оз заминҳоро гирифтан, заминҳои чарогоҳ, гандум мо надорем. дар як хона 2 оила 3 оила келиндор зиндагӣ мекунем, 50 сотихи замин надорем. аз сабаби ҳами ҷамоатмон, районмон беаҳамияти ҳамиё ки меёран ай шаҳр, мисол ай кӯлоб, ай туту меёран шаҳрванди лоева чӣ када замин метану мо безамин мемонем. این مردم اوزی دامی دههای ما همش کامبیزواتو های اینوالیدو های زندگی میکنن 4-5 اوله دیگه زمین نداره بعد دیگه کسودن باید پیش ای اومدن همین زمین تقسیمات همون کمیته زمین پرسه که دامی جا شما زمین تونه دودانی هستین یا که قانون اجازت میتن نمیته باید بپرسن همون ولی مردم همجا خودشون به زمینن. در حقیقت زمین های گرد اطراف دیه بده سول мегӯянд чанд маротиба ба ҳукумати маҳаллӣ муроҷиат карданд, аммо чорае дида нашуд. мо деҳаҳое дорем ки 2 хоҷагӣ дора, 3 хоҷагӣ дора, 5 хоҷагӣ дора, мехоҳад ки дар оҷа мактаб боша, раҳ боша, бунгоҳи тиббӣ боша, 5 хоҷагиш қатӣ. ва аз ҷумла яке аз ҳамо деҳаи лоёбо аст.
деҳои ҳамаё навбунёд ҳастанд. аз ҳама муҳим ки мо деҳое дорем ки барқ надорам, лекин деҳаро мо ба барқ таъмин кардагием, раҳ дорам. ҳудуди 200 сокин инҷоро макони зиндагии худ қарор додаанд. аҳолии деҳа то рафт зиёд мешавад. умед доранд рӯзе ба мушкилоти онҳо расидагӣ мешавад ва метавонанд дар деҳаи худ ба таҳсилу табобат машғул шаванд.